салом бинандагони хабартиҷӣ. Флойд Майвезер боксчии машҳури амрикоӣ қаҳрамони панҷкаратаи ҷаҳон ба харидани боштгоҳи Ньюкасл ишора кардааст. Майвезер зимни як нишаст дар мавриди таваҷҷӯҳаш ба дастои футбол чунин гуфт: футбол дар Аврупо пешрафтааст. Мо дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз сокер ибрат мегирем. Бошгоҳи Ньюкасл ин дастаи фантастикаи дар ПЛА аст. Ман хоҳиши харидории ин бошгоҳро дорам, гуфт Майвезер. гуфта мешавад, ки дар мавсими ҷорӣ бошгоҳи Ньюкасл дар зинаи 13-уми давлати ПЛА аст, аз 29 давр қарор дорад. бошгоҳи мазкурро соли 2007 миллиардери англис Майкл Эшли дар аксии 100% харидорӣ карда буд. ва чӣ хеле ки мебинем, Ньюкасл инам як футболчиҳои командаҳои яке аз бадтаринам нестанд ва пешрафтам нестанд, миёнароҳ ҳастанд. ва чаро инро Майвезер харид? ва онҳо наметавонанд боло раванд. чӣ хеле ки дар футбол дида мешавад, пирӯзияшон хеле ҳам кам аст. ва шумо чӣ фикр доред, дӯстони азиз? оё мебароянд боло, чӣ хеле ки Майвезер харида истодааст ё не? ҳатман нависед дар комментарӣ.